дуруд. Муҳташам Обулқулов ҳастам. ҳаммуассиси ширкати Рискил ва барномасоз дар раванди ҳуши маснуӣ ё зеҳни сунъӣ. Ин навор махсус барои барномаи китобхон нашр мешавад. ман дар он ба якчанд саволи ҷолибу муҳим посух медиҳам ва фикрҳои худро баён мекунам. умедворам тамошобинони азиз аз он баҳра мебаред. саволи аввал. имрӯзҳо ҳуши маснуӣ ё зеҳни сунъӣ як таҳаввулоти бузургеро дар ҷаҳони имрӯз ба вуҷуд овардааст. ҳамаи ин гуфтугузорҳо ҳанӯз ҳам дар сатҳи назария ё андеша аст, ё аллакай ҳуши маснуӣ дар олами воқеӣ татбиқ мешавад, масалан дар ҷойи зиндагии инсон. хоб, саволи хеле муҳим. бефурӯ рафтан ба шарҳи ислоҳотҳои гуногун, мо метавонем гуфтан ки моделҳои ҳуши маснуӣ ё зеҳни сунъӣ дар бисёр раванди зиндагии инсон истифода бурда мешавад. ман дар ин ҷо якчанд мисолро овардам, вале аз он ҳам зиёдтар аст. мисоли оддӣ барои сохтани маводҳои дарсӣ. дуюм барои эҷод кардани тасвирҳо ва наворҳои гуногун. На танҳо эҷод, балки таҳлил ҳам. Яъне дар як навор чиҳоро мо дида метавонем, моделҳои гуногун ба мо ёрдам дода метавонанд то ки бигӯянд ки дар як навор қаллобӣ мешавад ё не. На танҳо ин, боз банкҳои гуногун метавонанд истифода баранд аз ин моделҳо то ки ҳам ошкор созӣ кунанд ва ҳам пешгирӣ кунанд қаллобиҳои гуногунро. дар мошинҳои Тесла мумкин аллакай тамошобинони азиз шумо донед ки модели ҳуши маснуӣ низ истифода бурда мешавад барои мошинро автономӣ кардан. ва охиран яке аз муҳимтарин воқеӣ шудани ин моделҳо барои ташхисиҳои бемориҳои гуногун аст. хоб, ширкати Google DeepMind ҳадафҳои бузургеро дорад ки дар 10-15 соли оянда ба тамоми бемориҳо ба воситаи ҳуши маснуӣ табобат ёбад. хоб, умедворем онҳо ба ин мақсад мерасанд. аз назари соҳибкорӣ, меъёри воқеӣ будани як чиз дар он аст ки оё он пул кор мекунад ва воқеан агар мо ба ширкатҳои бузург ба мисли Microsoft, Apple, Amazon нигоҳ накунем ки онҳо аллакай хеле даромади калон доранд аз истифодаи ҳуши маснуӣ, мо метавонем ба стартапҳои нав нигоҳ кунем ва аз онҳо баҳра барем. масалан, Курсор ки дастаашон ҳамеша 20 одам аст, аллакай $200 миллион дар як сол кор мекунанд ва яке аз равандҳои аз ҳама фоидаовар бо воситаи ҳуши маснуӣ ин эҷоди барнома аст, яъне барномасозонро корашонро тезтар кардан. ва инчунин ширкати Bolt низ ҳамин тавр аст, Lovable, ба ғайр аз Midjourney ин барои эҷоди тасвирҳои гуногун истифода бурда мешавад. новобаста аз он, онҳо ҳам аллакай дар як сол $200 миллион амрикоӣ кор мекунанд. ва агар шумо барномасоз бошед, тавсияи ман низ ҳамин аст ки аз Курсор, Bolt ва ё Lovable истифода бурда кори худро тез кунед. ҳамчун ба воситаи моделҳои гуногун шумо метавонед кори як-ду рӯзаро дар 2 соат низ тамом кунед. ин маънои онро надорад ки шумо тамоман барномасозиро надониста истифода бурда метавонед. албатта донистани курсии, яъне бисёр донишҳои таҳкурсӣ дар раванди барномасозӣ муҳим аст. яъне ин бо воситаи AI метавонед ҳамчун шамшери тез дошта бошед ва кори худро тезтар буд кунед. саволи дуюм. муҳит, фазо ва раванди омӯзиши татбиқи ҳуши маснуӣ дар кадом кишвар ба сурат пеш меравад ва чаро? ин мавзӯъ хеле мавзӯи калон аст ва дар ин мавзӯъ китобҳо низ нависта мешавад. вале агар мо дар пешсавон дар рушди ҳуши маснуӣ нигоҳ кунем, албатта ин Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Чин ҳастанд. хоб, сабабҳои гуногун аст, вале агар бо якчанд нуқта гуфта монем, сабаби пешсаф будани Амрико дар он аст ки муҳити пурқуввати инноватсионӣ хеле бузург аст. дар он ҷо ҳам водии Силикон ҳаст, ҳам ширкатҳои бузурги технологӣ вуҷуд доранд, ба мисли Meta, қаблан Facebook, OpenAI, Anthropic ва дигари дугар. хоб, аз сабаби он ки муҳити пурқуввати инноватсионӣ аст, бисёр одамҳое ки дар ширкатҳои ба мисли OpenAI буданд, аз он баромада ширкатҳои нави худро ҳам сохтанд ки хеле пурқувват аст, ба мисли Thinking Machines ки Мира Мурати сохт. агар ба Чин назар кунем, дар он ҷо ҳам мебинем ки пешравӣ бо сурати кайҳонӣ аст ва яке аз сабабҳои муҳим дар он аст ки дастгирии хеле қавӣ аст аз тарафи давлати Чин ба ширкатҳои худ. хоб, боз дар он ҷо татбиқҳои хеле васеъ ва гуногун мешавад.
нагуфта намонад ки дигар давлатҳо низ саъй мекунанд дар соҳаи ҳуши маснуӣ пешравӣ кунанд ба монанди Фаронса, ки ширкатҳои гуногун ба мисли Мистрал ва дигару дигарҳо дорад ва масалан Британияи Кабир, ки Google DeepMind низ дар он ҷо аввал ба воя омадааст. аз сабаби он ки рақобат хеле сахт аст дар соҳаи ҳуши маснуӣ, баъзе моделҳое ки аз Америка мебарояд, дар мобайни як ҳафта ҷавоби онро ва ё аз он беҳтар модел аз тарафи чин мумкин барояд. барои ҳамин мумкин давлатҳои Фаронса ва Британияи Кабир пешсаф ҳам шудан тавонанд дар оянда. Саволи сеюм: Тоҷикистон бо чӣ ҳоле рӯбарӯ аст дар ин раванд ва бачаҳои тоҷик дар ин самт ба чӣ фаъолият машғуланд? Мисле ки ин раванд дар мо бо кундӣ пеш меравад ва ҳанӯз дар сатҳи шиору гап қарор дорем, ё назари шумо дигар аст? Фикри ман дар ин бора чунин аст: Тоҷикистон дар марҳилаҳои аввал аст, вале бо қадамҳои амалӣ, на танҳо гап, заминагузорӣ идома дорад. Масалан, Тоҷикистон стратегияи давлатиро қабул кард, ки то соли 2040 Тоҷикистонро ҳамчун як пешсаф дар аренаи байналмилалӣ нишон диҳад. Баъдан мо шӯрои ҳуши маснуӣ дорем, ки лоиҳаҳои гуногун дорад дар ин бора. аз нуқтаи назари амалӣ мо ширкатҳои гуногун дорем ба мисли Алиф Зибл, ки аллакай бо истифодаи ҳуши маснуӣ дар бозори байналмилалӣ номи Тоҷикистонро бардоштаанд. ба фикри ман бисёр тоҷикони ҷавон мутахассиси хуб дар ин соҳа шуда метавонанд, аз сабаби он ки дар интернет, дар шабакаи интернет бисёр маводҳо ҳастанд барои мутахассис дар соҳаи зеҳни сунъӣ шудан. ChatGPT ё фанновариҳои ба ҳамин монанд имрӯз дар ҷаҳон бисёр мавриди истифода қарор мегиранд. корбарони ин барнома шикоят аз он мекунанд, ки маълумот бо забони тоҷикӣ дар ин барномаҳо кам ва ҳатто ночиз аст. Сабаб дар чист? Яке аз сабабҳои муҳим дар он аст, ки забони тоҷикӣ назар ба забонҳои дигар дар шабакаҳои интернет маълумот камтар дорад. агар хато накунам, мо ҳоло ҳам як энциклопедияи пурра ба забони тоҷикӣ надорем. мумкин пешравиҳо шуд дар он бора, вале то андозае ки ман медонам, як энциклопедияи пурра ба забони тоҷикӣ ҳоло ҳам нест. мушкили дигар дар он аст, ки кровлерҳо, яъне барномаҳое ки ин маълумотҳоро барои тарбия кардани ҳуши маснуӣ ҷамъ мекунанд, байни забонҳое ки монанд ҳастанд ва ё забонҳое ки алифбои монанд доранд, ҳоло ҳам хушрӯ фарқият карда наметавонанд. сабаби дигар дар он аст, ки гарчанд маълумот ба забони тоҷикӣ дар шабакаҳои интернет бисёртар шуд, бисёри онҳо дар платформаҳои маҳкам ҳастанд ба монанди Телеграм ва аз сабаби маҳкам будани ин платформаҳо кровлерҳо ба осонӣ даромада наметавонанд ба ин ҷойҳо. яке аз сабабҳои ахирон дар он аст, ки мо ҳоло ҳам дар умум моделҳои хуб барои шинохтани оптикии матн надорем. вақте ки мо китобҳоро таҳрир мекунем, бисёр хатогиҳо ҳастанд. нагуфта намонад, ки дар ин маврид шояд яке гӯяд, ки мо метавонем аз маводҳои форсӣ истифода барем, вале мутаассифона моделҳои нағз нестанд, ки байни алифбои форсӣ ва алифбои тоҷикӣ тарҷума карда тавонанд ва ё ҷумлаҳои форсиро ба осонӣ ба алифбои тоҷикӣ нависта тавонем. ин низ яке аз мушкилотҳо дар ин раванд ҳастанд. ҷавонҳои тоҷик саъй доранд, кӯшиш доранд, ки дар ин соҳа пешравӣ кунанд ва як дӯсти наздики ман як телеграм ботеро сохт, ки назар ба дигар моделҳо беҳтар бо забони тоҷикӣ гап зада метавонанд ва шумо метавонед ройгон аз ин истифода баред. ҳоли баъдӣ, давлатҳо талош доранд, ки бо истифода аз ҳуши маснуӣ лоиҳаҳои миллии худро дар он бисозанд, ба мисли ChatGPT барномаҳои махсуси худро дошта бошанд. чаро дар ин самт рақобатҳо тезу тунд мешавад? сабаби асосии рақобат тезу тунд шудан ин албатта молиявӣ аст. ҳамчун ҳуши маснуӣ ё моделҳои ҳуши маснуӣ метавонанд ҷойҳои кори навро созанд ва саноатро дар кишварҳои гуногун пеш баранд, ки вақте ки саноат пеш меравад, метрикаҳои гуногун ба мисли GDP зиёдтар мешаванд. ин боис мешавад, ки рақобат тезу тунд шавад. баъдан аз сабаби он ки ChatGPT ҳозир дар Амрико сохта шудааст,
мумкин дигар давлатҳо нахоҳанд ки маълумотҳои беназири худро ба монанди маълумотҳое ки дар соҳаи тандурустӣ аст ба серверҳое ки дар амрико ҳастанд равон кунанд. баъдан яке аз сабабҳо дар он аст ки метавонад ин моделҳое ки аз амрико омадааст ба фарҳанг ва забони он давлат мувофиқ набошанд. дар ин бора фикр дорам ки мо як ҳуши маснуии худро низ дошта бошем ки ба фарҳанги тоҷикистон забони тоҷикӣ назар ба дигар аз моделҳо беҳтар суҳбат карда метавонад ва таърихи моро беҳтар медонад. сабаби охир дар он аст ки баъзе давлатҳо ҳифзи маълумоти худро мехоҳанд, тамом намехоҳанд ки ягон маълумот аз ширкатҳо ё беморхонаҳо чӣ хеле гуфтем тамоман берун барояд. новаста ба ин ки ҳуши маснуӣ як технологияи ҷадид аст ва дунёро ҳайратзада кардааст, аллакай аз хатарҳои ҷиддии он ҳам дар оянда суҳбат мешавад, махсусан барои наслҳои оянда. дар ин самт чӣ чизро бояд ба назар гирифт ва барои чӣ барномаҳои бештар кор кард? ба фикри ман аз он хатарҳое ки баъзе инсонҳо баҳс мекунанд ба монанде ки ҳуши маснуӣ дар оянда як терминатор мешавад ва насли инсонро пеш мебарад, пеш аз он мо бояд масъалаҳое ки муҳимтар аз он ҳастанд ба монанди тағйирот дар бозори меҳнат суҳбат кунем. чун мо дар дигар саволҳо аллакай гап задем, ҳуши маснуӣ метавонад ҷойҳои корҳои навро созад. барои ҳамин муҳим аст ки мо барои барномаҳое кор кунем ки малакаҳои нав омӯхтанро ба инсонҳо осонтар мекунад. баъд аз он яке аз хатарҳои муҳим дар он аст ки дар алгоритмҳо мумкин ғаразнокӣ бисёр бошад. масалан ба сиёҳпӯстон бисёртар ғаразнок мумкин бошанд аз сафедпӯстон. ин ҳам як хатари муҳим аст ки мо бояд бар назар гирем. яке аз хатарҳои дигар ин маълумоти бардуруғ аст. давлатҳои гуногун метавонанд аз ин моделҳо истифода бурда маълумотҳои бардуруғ созанд ва ҳатто якдигарро ба нуқтаи ҷанг ҳам наздик кунанд. барои аввал мо бояд моделҳои вақте ки ин моделҳоро месозем бояд кӯшиш кунем ки то ҳадди ақал маълумотҳои бардуруғро камтар кунем ва ё намонем ки ин моделҳо тамоман маълумоти бардуруғро сохта тавонанд. ҳама бузургтарин хатарҳо дар истифодаи ҳуши маснуӣ дар он аст ки мо ҳамчун инсонҳо ба мисли дигар технологияҳо мумкин ба ҳуши маснуӣ бисёртар такя кунем ва тафаккуроти мустақилонаи худро гум кунем. дар ин бора ҳамчун инсонҳо мо метавонем бисёртар китоб хонем ва тафаккуроти худро ҳамеша васеъ нигоҳ дорем. саволи баъдӣ: дар ҳоли ҳозир шумо рӯи чӣ барномаҳо кор мекунед ва он чӣ аҳамият дорад барои ҷомеаи мо дар имрӯзу оянда? яке аз самтҳои асосие ки дар он ҳамчун ҳаммуассис корбарӣ мекунам ин ширкати Riskil аст. мо дар он кӯшиш мекунем ки бо воситаи қобилиятҳои зеҳни сунъӣ ба таълим ҳам дар сатҳи корпоративӣ ва ҳам дар маҷмӯъ бо назари нав нигоҳ кунем. аҳамияти он дар он аст ки бозори меҳнат тез иваз шуда меистад ва мо бояд роҳҳоеро ёвем ки ба одамон барои малакаҳои нав ёд гирифтан кӯмак расонем ва малакаҳое ки аллакай медонанд қавитар кунем. хоб боз дар ин самт мо якчанд модели худро месозем ба монанди табдили гуфтор ба матн, яъне аллакай аз наворҳое ки шумо эҷод кардед метавонед матнҳоро гиред ва боз истифода баред ва ё субтитр барои ягон видео сохта тавонед. дигар моделҳое ки мо месозем ин барои табдили матн ба гуфтор аст, яъне новобаста аз он ки шумо як омӯзгор доред ё надоред, мо метавонем шумо ба мо як матнро диҳед ва мо гуфторро ба шумо эҷод карда диҳем. ин хеле як раванди шавқовар аст барои ман. билохир мо кӯшиш мекунем ки низ моделҳои худро дошта бошем то видеоҳои таълимӣ сохтанро осонтар гардонем. ва ниҳоят гоҳ-гоҳ кӯшиш мекунам ба ҷавонҳои тоҷик ки стартапи худро доранд кӯшиш кунам то ки онҳо бо воситаи ҳуши маснуӣ тезтар продукти худро созанд. ғайр аз ин кӯшиш мекунам ки дар самти лоиҳаҳои open source яъне кушодаасос саҳми худро гузорам, асосан барои забони тоҷикӣ. бисёр корҳои ман дар платформаи Hugging Face ёфта мешавад. ман дар он ҷо 1-2 модел дорам ки бо забони тоҷикӣ
қиссаҳои нағз эҷод карда метавонанд. саволи охир: оё ҳуши маснуӣ дар оянда ҷойи китобу мутолиаро мегирад ва моро ба инсонҳои хушк ё роботҳо табдил медиҳад? ростӣ фикр мекунам ин аз мо ҳамчун инсонҳо вобастагӣ дорад, вале дар умум гуфтанӣ ҳастам ки мо бояд фикр накунем ки ҳуши маснуӣ ҷойи китобро мегирад, чун ҳуши маснуӣ низ аз китобҳо меомӯзад. мумкин китобҳое ки мо дар бораи он савол пурсида ҳастем дар корпуси ҳуши маснуӣ набошад ё тамоман дар интернет низ набошанд. барои ҳамин мо метавонем ҳуши маснуиро ҳамчун як ёвар, як ёрдамчӣ истифода барем то хулосаҳои тезро гирем, вале сахт такя кардан ба ҳуши маснуӣ ба фикри ман тафаккуроти инсонро суст ва кунд мекунад. барои ҳамин тамошобинони китобхон, умедворам аз ин барнома баҳра бурдед ва китобхониро давом медиҳед. ташаккур барои диққататон. агар ягон саволҳо дошта бошед, метавонед ба воситаи шабакаҳои иҷтимоӣ ба ман дастрасӣ кунед ва саволҳои худро пурсед. то боздид.